ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар маҳаллаи 8 гуфтагӣ аст, пушти терминал, ҷои беҳтарин аст. хоб, масоҳати заминашон 7 сотиқ замин аст ки 4 дар хона, якта калидор, ошхона, баняш дар дуруни ҳамин хона кардагӣ тайёр аст. гирди хона маҳкам аст, бо қагар қум хокшам аст ки дар инҷа 100% об дорад. мега об дар инҷа ҳаст, бе проблема. мега ҳуҷҷатҳои хона 100% хона коробка аст, фақат дару тиреза ҳам хел кор мондаги, шукатор ҳам хел кор мондаги. проекти нави замонавӣ карда, криша ҳам часпондагӣ, фақат шукатор дар тиреза мечаспонем, медарем зиндагӣ мекунем. бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунад. дар инҷа уже одамо полни худ зиндагӣ доранд, ҷои беҳтарин бардорон. марҳамат, рақамошон аст, метавонед дигар маълумотча аз ҳамин рақамҳо занг гиред. срочно арзон мешавад. марҳамат. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нагуфтем ки дар куҷои Ёвон, не ки дар территорияи Ёвон гуфтагӣ аст. соҳибшон аниқ қадам мегирен. заминашон 21 сотиқ замин дорад ки замини холи аст. 4 дар хона фундамент қатъи калидорш рехтагӣ тайёр аст ки метавонед ки хонатона бардорен, сара кунед. дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд ва гирдванаш дар мега ҷои ҳазур аст, боди ҳавои тоза, яъне ки беҳтарин ҷой мегад соҳибшон. обам ҳаст. бо нархи 60,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. фундаментош тайёр, фақат хона карданатона сар мекунем бардорон. ба кадоми шумо агар хеле замини холи аз ноҳияи Ёвон даркор аст, марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки пурра карда маълумотча аз худашон гиред. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Сино гуфтагӣ аст. соҳибшон лаби роҳ дар ҷои беҳтарин мегад. соҳибшон духонага квартира аст дар 16 ошина. қарор дорад 55 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термиз, отдел аст ки новостройка дома ремонти замонавӣ кардагӣ аст. лифт дорад, ҷои беҳтарин мегад. соҳибшон срочно мегад мефурӯшем. бо нархи 290,000 сомонӣ ки боз мегад савдо ва муомила мекунем дар назди квартира. аввал биёен бинем мегад, баъд савдо мешавад. райони Сино бардорон. ба кадоми шумо агар маъқул аст ки ягон вариант доред ки мехарен, рақамошо мондагӣ, марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо поёмда гирен. шумо агар квартираи фурӯшӣ, замини холӣ ёки хонаи тайёр ёки ягон мошин, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотча қатъи суратош дар номерои имо ва саб роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар деҳаи Саёд гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Саёд, ҳам хеле маълумот аст. маҳсулоти заминашон 10 сотиқ замини холи аст ки замини ҳамвор аст. замини обӣ, дар гирдванаш уже одамо зиндагӣ доранд. 10 сотиқи ровна замин аст ки 40,000 сомонӣ нақша боз мегад муомила мекунем. срочно мега сум дар кора ҳамин замина фурӯш намодан барои хона кардан ҷои мувофиқ аст бардорон. дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Туз ҳам хеле замини холи писта доданд чанд бор. ина вариантҳо шуд, метавонед ки дар рақамошон занг занед, бештар маълумотча гиред. фақат одамони харидор. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотона мондан дар як надорем. ба шумо чӣ хона, замин, квартира лозим аст, фақат дар таги комментари нависен. мо албатта яъне ки ҷудо карда ба шумо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фақат шумо дастгирира фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши посолствои Америка гуфтагӣ аст, яъне ки доми бек сабура мегад. соҳибшон намедонам кадоми домош бошад, яъне ки новостройка доми полни худ уже омода аст. духонага квартира аст бардорон дар 5 ошина. қарор дорад доми 20 ошона аст ки дар 5 қарор дорад 40 квадрати метр обсвет дорад.
ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш қоидааве ки як хонага мегӯяд, ду хонага кардагем, ремонти замонавӣ, кондитсионер, термос, мебел, кухни гарнитур, ҳамааш шароитош мегӯяд муайян аст, лифт ҳамаш кор мекунад, ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибшон мегӯяд сум далкора фурӯш намудан квартира. Бо нархи 280 000 сомоние ки боз мегӯяд савду ва муомила дорад дар назди квартира, кадомитон мехарен, мегӯяд занг занад, дигар маълумота барои одамони харидор худчон мефаҳмиданд. Дӯстони азиз, марҳамат, хай занг занед, бештар маълумота гирем, бошад навормона давом медиҳем то охираш тамошо кардан гирем, лайкотона дариқ надорем. Хонахои Фуруши назди ҳавлига аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар амин территорияи район шаҳр нагуфтан ки ҷошда не ки ноҳияи Хуросон гуфтага аст ки маҳсулоти заминашон 20 сотиқ замин аст ки 14 хона, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул, газхона, дегдонхона, ҷои тандурхона отделение аст ки ремонти средни ва дарахтони мевадиҳанда дорад. Сарошна мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшем ки 90 000 сомонӣ нархша мегӯяд, боз аз 90 000 сомонӣ савдо ҳам мешавад, муомила дорад мегӯяд соҳибшон. ба кадоми шумо аз территорияи ноҳияи Хуросон ҳамин хел хонаи заминӣ лозим аст, хонаи тайёр, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумота гирем, фақат одамони харидор, марҳамат, бозам мегӯяд арзон ва муомила мешавад. квартираи фурӯши навбатӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар 112 микрорайон, пеши заправкаи Зоир оил гуфтаги аст. Бардони азиз, лаби роҳ даста пеши заправка хеле маъмул дага астанд ки хонаи цокольни квартира ки таги подвалда мешавад. Бардор яъне ки нолавой этаж, яъне ки даже якум ошонара поёнгиш мешавад, таги подвалда аввал, яъне ки хушрӯ фаҳмед. Як хонага квартира мегӯяд дар якум ошонаи таги подвал қарор дорад, 58 квадрати метре ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, яъне ки мебел бо ҳамаи шароитҳои 100% мегӯяд, яъне таъмин аст ки хона ремонти замонавӣ мегӯяд, ҷои подвалда срочно мефурӯхад, қариб ки чани се хонага квадрат, қариб 60 квадрати метре мегӯяд соҳибшон, дар роҳш калон аст ки ремонти замонавӣ ҳамаш қоидавӣ. бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаша мешавад дар назди квартира, кадомитон мехарен, аввал ки мегӯяд хушро гӯш кунед маълумота, баъд занед таги подвалда мешавад, бардонед ки квартираи цокольни квартира. ба кадомитон маъқул аст, марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аст, занг занед, бештар маълумота гиред, яъне ки фақат одамони харидор мегӯяд, муомилам дорад. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкота намудан гиред, дариқ надорем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Боғистон гуфтага аст. шаҳри Ҳисор деҳаи Боғистон, яъне ки роҳи Душанбе Ҳисор мешавад, мегӯяд соҳибшон, яъне ки ҷои нақди хона коробка аст, бардорон, яъне ки сохтмонаш нопурра. хоб маҳсулоти заминашон 10 сотиқ замин аст ки ду дар хона, якта калидор кардагия ки шкатроша ва нимкола кардагия аст, фақат дару тиреза хел коро мондага мегӯяд, ҷои нақди лаби роҳи Душанбе Ҳисор мешавад, яъне ки срочно мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшем, қатъиш бо верантам дошта. бо нархи 150 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд арзон ва муомила дорад дар назди хона. кадоме ки мехарад, аввал биёд бинад, баъд бо савдо мекунем, срочно мегӯяд. хай кадомтон агар маъқул ки бошад, марҳамат, рафта бинед ки занг занед, дигар маълумота гирем, фақат яъне ки лайк монатон фаромӯш накунед. дӯстони азиз, фақат ами дастгири асари шумо фақат як дона лайки бепулае. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур гуфтага аст, назди мактаби шатсе, пеши отели Шоҳмансури 2. дӯстони азиз, ки бо аниқ када мегирен. духонага квартира аст, дар панҷум ошона қарор дорад, 45 квадрати метре ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, телевизор, мебел бо ҳамаи шароитош муайян аст ки мегӯяд бо чизи чораш кати мефурӯшад, мегӯяд дар ҳамин хона диван, кресла, чизе ки мегӯяд ҳаст, яъне ки бо чизи чораш, бо ашёҳош, яъне ки фурӯхта мешавад. бо назди ҳамин квартира мегӯяд маршруткаи 5, ҳамин автобуси 20, ҳамин хел чизо мегзарад, срочно мегӯяд мефурӯшем. бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз мегӯяд савдо ва муомила мешавад. хона бо ҳамаи шароитош муайян аст, ремонти замонаи, кухни гарнитур, кондитсионер, яъне ки ҳамаш қоидавӣ, фақат барои зиндагӣ кардан, одаме ки дарои зиндагӣ кунад мегӯяд соҳиб бош. хай ба кадоми шумо агар дӯстони азиз маъқул бошад, ягон вариант доред ки маъқул бошад, ягон мисол ягон нафаҳмида бошад, метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занем, маълумоти пурраша асосан гирем, мегӯяд бо арзони муомилаи хуб мекунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Регар мешавад, дар
пеши саркор гуфтагӣ аст, деҳаи маҳаллаи саркор гуфтагӣ аст, коммуниз дӯстӣ гуфтагӣ аст. Дӯстон аст ки маълумоташ модам нопара нофаҳмо аст ки хай бо аних қадам мегирен, яъне ки ҳамин хел маълумот аст. хоб заминашон 2 сотих замин аст ки 5 дар хона, якта калидор, веран, ошхона, баня, ҳамин хел чизо кардаги ремонти замонави аст. хона нав сохта, яъне ки проекти нав, кондиционер, термиз, оби гарми хунук ва якчанда дарахтони мевадиҳандаи гулкати дар рӯи ҳавлишам шондагӣ аст. срочнамага мефурӯшем бо нархи 230 000 сомонӣ дар шаҳри Турсунзода бардорон. яду бардорем ки аз ҳамин территория хали хонаҳо пистабда ина ба шумо вариантҳои хуб хай ҳавлишон майдатар буда, яъне ки хонаҳо ремонти замонавӣ омода карда тайёр барои зиндагӣ кардан. кадомтон агар мехаред ягон маълумот доред, ки маҳқуқ карда бошед, ягон маълумотро нафаҳмида бошед, марҳамат, рақамошон дар поини видео ҳастанд, метавонед ки пурра карда аз ҳамин соҳибашон як борга худтон бопурсед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар Қурғонтепа назди сабзавод гуфтагӣ аст, тарафи ҳоҷишариф камтар болотарак, яъне ки бозорда наздик аст, тарафи сарбанд норафта аст. бардорон сентадам наздик аст. хоб маҳсулоти заминашон 3 сотих замин аст ки 4 дар хона, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, аловхона шама аст, дарахтони мевадиҳанда, гулҳо ва обсветшам ҳаст. бо нархи арзон мегад мефурӯшем, срочнамага 170 000 сомонӣ. боз мегад муомилам дорад, яъне ки вообще вариантҳои алиши надорад, тоқа сумкати мегад сум дар кор мегад соҳибшон ягон вариант алиши надорад. ба кадоми шумо аз шаҳри бохтар, ҳамин ноҳияи яъне ки сабзавод агар ҳамин хел хонаи заминӣ лозим бошад, дӯстони азиз, марҳамат, дигар маълумотро метавонед аз рақамҳо поёмда гирен. шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин, мағоза чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумотро қатъи сураташ роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагӣ аст, кӯчаи Армғон, яъне ки тарафҳои Адирак мегӯянд, тарафҳои Адирак пушти заправкаи Рустам гуфтагӣ аст, наздики бозорчаи Зарафшон. ҳамин хел маълумот аст. бо кадомтон ки нафаҳмедед хал аз худашон аних қада мегирем. заминашон мега 7 сотих замин аст ки 2 дар хона, якта калидорча, ошхона, баня шама аст ки 1 дар хонаш ремонти средният, агаш ремонти дигариш, меҳмонхонаш ремонти замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ мега кардагӣ ки тайёр барои зиндагӣ кардан. хоб мега бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад камтар дига муомила мекунем, 180 000 сомонӣ муомилаш дар назди хона бардорон. ба кадоми шумо гарам хеле маъқул аст, аввал бинем мегад, баъд буд, яъне ки баъдаи мисол дидан мегад бо савдо ҳам мекунем. срочна дӯстони азиз ки сум дарокунам мегад соҳибшон, яъне ки бо маслиҳат ҳам дорад. марҳамат, хай дигар маълумот чам мегад дӯстони азиз ки ин хона камтар аз Душанбе берунтар аст мегад соҳибшон, хай аних қада гирен. хоб шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯшии замини холӣ ёки мошин, квартира, мағоза чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ва WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ ки мо пешкаштон кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.